шаб бахайр дӯстони азиз. Ана ҳамин сафедие ки айниҳо шумо мебинед имрӯз 19 март, ҳамин шом дараи Варарашил тарафи Бохтар фикр мекунӣ ки барф аст. Дар аввал ҳамчун нигоҳ кардам, фикр кардам ки ягон рег рехтагия, не ки дар асл ин ҳама жола будагия. чартонга мошина будесай бисёр раъд барқ дар шаҳрам ҳозир бисёр вазнин задеста бо оз ин тарафа маълум ай. шӯлаи сахт задагида, барои ки мо ҳозир гузаштем дара шӯларо надидем, не ки дар ин ҷо омадем ина дидем ки ранги барф саб сафед шудагӣ будааст. худованд ки ҳамин ягон ҳосили марди деҳқон зарар надида бошад. бештар ҳамин ҳолатҳода тарба зарар мебинад. вақте ки дар тай плёнка сар мекашад, агар жӯлаи сахт бизанад метавонад бишкана ҳосила вайрон кунад. худо ки агар ягон ҳосили марди деҳқон вайрон нашида бошад ҳосили хуб ба даст биёранд.